салом алейкум. Касо хуб ҳастед ҳамватони азиз? ҳамватони азиз, рӯзи сарҳадбонон муборак бошад. Тоҷикистон ба пеш. мо бо шумоем сарҳадбонон. офарин ба шумо ки шабу шаб нагуфта, рӯза рӯз нагуфта сарҳадро нигоҳ мекунед. мо бошем дилпур дар шаҳрҳои мусофират мегардем. боз як бор дига идатон муборак бошад, сарҳадбонони ҷумҳурии Тоҷикистон. Тоҷикистон ба пеш. Bye.